ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахтеҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон. Агар шумо дар мамхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат, шумо сурат, маълумот, адреса роҳӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор баҳса ба дори лексусҳои арзон аст ки мошинои ваз 2110 аст ва Lada Priora, Opel бадрони азиз ва дигар навор мошинаам аст ки бо нархҳои арзон ки аз соҳибошон қабул кардем ки срочно ҳамашонда сумара кунем. Мошиное ки аз территорияи Москва ҳам хеле мошинам аст. дӯстони азиз, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 127 сомонӣ. Навора сар мекунем, марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст барадрон ваз 2110 аст ки мошинаи советский молодёжни соли барои 6 2004 солае ки 34 мегад бензини холия. Моторош мега 6 литри Priora мега соҳибшон, коробкаш механика, системи мошин мегад беҳтарин бадрон. Мотор мега аз Lada Priora, коробка механика, ҳолати мошин беҳтарина. Мошин мега умуман мега задагӣ пушидагӣ надорад, 4 баллонои 70%, салоншам тоза, ҳай магнитофон ҳамаш кор мекунад. Ин мошин бадрон дар Москва, Подмосковида қарор дорад аз як бародари тоҷики худамона ки дастрош намефурӯшад бо нархи арзон. нархи мошина мега 75000 рубл гуфтасем, бо арзонтар ҳам мешавад. Ина рақамҳои расияшон дар рақамҳошонам WhatsApp пайваст дорад. ҳамин рақамҳо худаш кор мекунад, боз WhatsApp-ам пайваст дорад. дар Москва мегад Подмоскови қарор дорад 75000 рубл. мошинчаи арзонак бо ҳамира мегад арзон карда метиҳем. ба кадоми шумо ки ҳамхали мошинча ки лозим аст, марҳамат дӯстони азиз, дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирин. агар шумо дар мамхали рекламаҳо бошад баъдро мошин, хона, замин, квартира ё ягон чиз дигар, шумо мамхали сурат гирифта ё ки видеоша дар WhatsApp имо роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада эълонда мегузорем. хоҳиш мекунем аз шумо ки лайкотона фаромӯш накунем, гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чӣ дорем, силкаша падисаш кунем. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон Lada Priora аст ки соли барои 6 2008 солае ки 34 мегад бензини холия баъдон радно краска сиёҳ. мотор мега простой 6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин бадрон. мошин мега документ дорад, мегад ай учёт мега сижмат кардан метиҳем. 4 баллонои 80%, салоншам тоза, электропакет, чихолҳои нав, пол оборот заводид мешавад. ҳамаш мега 104 диска дорад, 4 баллони қариб 90 краска бадрон сиёҳ. ин мошина бадрон дар территорияи Москва, яъне ки наздики бозори Food City гуфтагӣ аст, дар онҷа қарор дорад. адреси пурра Москва, наздики бозори Food City. нархи мошин мега 120000 рубл аст, бо арзонтарам кардан метиҳем мега соҳибшон. ина рақамҳои расияшон WhatsApp пайваст доранд ва рақамҳошонам кор мекунанд. як бародари тоҷики худамона ки бо арзон кардан метиҳем мегад мошин 100%, кадомо ки мехарад, ина аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотои пурраша гиранд. дӯстони азиз, агар ягон маълумотош камбудӣ бошад, дар рақамҳошон занг занед, бо маълумотои пурраша аз соҳибашон гиред. ягон вариант дошта бошед, вариантҳоятона пешниҳод кунед. бо нархи 120000 рубл арзон мешавад. Москва, наздики бозори Food City занг занед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Vectra аст ки светои савз бадрон системи беҳтарин. соли барои 6 1995 аст ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторош 6 литр, коробкаш механика, системи мошин мега беҳтарин. мошин мега 1 сола танировка кардагӣ, 1 сола ҳуҷҷат дорад. мотор простой, ходовой кардагӣ, чашкаош мега кафидагии варид умуман надорад. кузов мегад бениҳоят тоза, 4 калпак, 4 баллони 80%, салон тоза, магнитофон, чихол ҳамаш кор мекунад. раднои краска бадрам хеле савза. танировка ҳуҷҷат ҳамаш 1 сола кардагӣ. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ бадрон. боз камтара дигар мегад муомила мекунем, танҳо суми холӣ кати мегад алиш намешавад. ин мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. ин рақамҳои мегафоншонам кор мекунад. нархи мошин чӣ хеле гуфтам бадрон 29000 сомонӣ ки нархшам қимати мошинчаи тенҷ ва системи хуб аст. хай бо қатишон занг зада маълумотои пурраша аз соҳибашон дӯстони худатон гирен. агар ки шумо дар охари реклама бошад, марҳамат, шумо роҳӣ кунед, фурӯшта мегузорем. агар шумо мошинхар бошед бадрон, дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо мошинои гуфтагии шуморо аз комментария хонда баъд аз одамони мисол фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкашон албатта мекунем.
чорум мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст баҳдрон Daewoo Nexia аст ки светои сафед соли 2006 1996 бензин газ зардаш кор мекунад. моторш мега простой 6 литр коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби средни қарор дорад. мошин мега на зури зур на безе ки ҳолати миёнада қарор дорад. 4 бародон калпака дискай намедорон 4 там хали аст 4 балоне яъне средне мега 50-60% мега соҳибшон электропакет салоншам тоза аст магнитофонамаш кор мекунад. нашуд ҳуҷҷат задаги пӯшидаги ва ҳамин хел чизо ягон гуфтагӣ нест леки хадавой мега кадаги аст мотор беҳтарин коробкашам мега 100%. дастрош намегад фурӯхта бошад бо нархи 8800 сомонӣ баъдрон бо арзонтарам мешавад. 8800 сомонӣ ин мошин дар ноҳияи бобоҷон ғафуровда қарор дорад. ин тарафҳои хуҷанди бостонӣ мешавад. дӯстони азиз ки инамҷа қарор дорад. ин рақамоти селшон кор мекунад. маълумот дӯстони азиз кадоми шумо харидор бошен дигар маълумоти пурраша гирен. панҷум мошини фурӯшӣ аст баъдрон ВАЗ 21014 аст ки мошини молодёжни яъне ки советский соли 2006 2007 солае ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторш простой 6 литр коробкаш механика. сайстани мошин мегад нахаду 4 балон мегад 70-80% баъдрон 4 дискаи худаш салоншам тоза магнитофон родной краскамаш ҳолати беҳтарин да. нашуд тонировка ҳуҷҷат и чизо ягон маълумоташа нагуфтан номери транзит фақат мошин мегад ҳолати хуби беҳтарин да мегад соҳибшон дигар маълумоташа нагуфтан. кадомитон ки мехарем бо қатишон гап зада пурсен. нархи мошина мегад 21900 сомонӣ гуфтасем бо арзон мешавад. ин мошин мегад дар территорияи шаҳри хуҷанди бостонида қарор дорад. 21900 сомонӣ баъдрон арзонтара мешавад. рақамош рақамои тисел аст кор мекадоми шумо харидор ки бошен марама дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон занг зада пурсен. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ҳаст Opel Astra F аст ки дар кузофи хечебек дӯстони азиз ки соли 2006 1997 аст ки бензин газ зардаш кор мекунад. моторш мега простой 6 литр коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтарин. мошин мега 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 калпак 4 балоне 80% салоншам тоза магнитофон ҳамаш ҳолати беҳтарин да. мошин баъдон дуруни ҳамин шарта гаштаги аст ки дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ. бо камтара дигар муомила мекунем мегад то қассум мегад алиш палиш яъне вариантҳо пешниҳод накунем. одамони харидори аниқ мега занг занад чунки одамони коргара фақат одамони харидор мега занг занад арзон мекунем. 4 дискаи рамашка 4 табонои баъдрони азиз 80% дорад. мошин дар территорияи душанбе рақамошо мегафон кадоми шумо агар харидори аниқ бошен дигар маълумотои пурраша мегирем. дӯстони азиз агар шумо мошинхар ки бошед дар комментари нависен ки боз такрор шавад чӣ мошине ки мехарен дар комментари нависен. мо мошинаи гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда дар навори оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкотон назанен дариқ надорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имочи дорен падисаш кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Lexus RX аст баъдрон ки соли 2006 2005 сол бензин газ дорад кор мекард. мотору 3 литр коробкаш автомат ҳолати мошин мега беҳтарин баъдрон. мотор мега соза мега коробка беҳтарин хадавой дорад. 4 балони 80%, 4 диска электропакет кондиционер кожни салон монитор яъне ки лифт ҳамаш ҳаст баъдрон. родной краска ҳастай неки нашуд ин ҳамин мисол ҳуҷҷат ҳамин чизо дигар хадавои чизо маълумотош нест. фақат гуфтага ки мотор беҳтарин коробка 100% ҳолати мошин мега нахаду. дигар маълумотои пурра дӯстони азиз тариқи телефон худатон мепурсем. нархи мошина мега 85 та гуфтасем нагуфтем ки чанд қа арзон мекунад. ин мошин мега дар территорияи душанбеда қарор дорад. нархи мошин баъдрон 85000 сомонӣ. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед қатишон мисол бо суҳбат карда арзон кардаша пурсем барои ки арзон кардаша ягон чи гуфтагӣ нестай соҳибшон. ина рақам мегафоншо мошин дар душанбе марамат зангза дигар маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз шумо дам агар амхали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад агар шумо дам шумо амхали ё ки видео карда ё ки навоша яъне сурат гирифта дар WhatsApp имо маълумотош рақамои телефон ва нархи навоша нависта роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. чӣ мошине ки шумо мехаред дар комментари нависед. мо мошинаи гуфтагии шуморо
дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Дар имзои наворон ҳам мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда.